Зафира Б соли барориш 2007. Мошин вагон не, мани намуди бернаи мошин дӯстон. Пешанда 4 пахроникҳои пеш. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробег 137 000 километр пробег, мултирол, рӯлош лифт. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec бевандус дӯстон, сӯзишвориш бензин. Расход чанд ё? Расход номаълум гуфтасиям, мошин вагони расходаш номаълум. Пахроникош ҳамаш кор мекунад дӯстон. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 28 29. Mercedes Benz соли барориш 92 дӯстон. Манин намуди бернаи мошин. Манин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, пробег 474 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лаҳтагин дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Боз ман инҷа люкам дорад. Мотор 200, сӯзишвориш дизел. Расход чандта? Расходаш 6 литр, 6,5 литр бе 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 890 23 01. Opel Vectra соли барориш 93. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, ман инҷа CD-плеер дорад, пробегаш 324 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, боз инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ҳуҷҷатҳои санҷиши техникӣ яксолина дорад. Нархи мошин 17 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 789 70 70. Opel Astra G соли барориш 99 дӯстон. Комплектатсияш комфорт. Ин Astra G седанаш. Ин ҳуҷҷатош дӯстони азиз то моҳи июни соли 2022. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳо электроника, коробкаш автомат, дута сиденияҳои пеш обогрев сидения, ва инҷа CD-плеер дорад, кондиционерош кор мекунад, пробегаш 169 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сидениёш лаҳтагин, аболи сидениҳо рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. Ман ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ киди? Расходаш 10 газ ки 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 43 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 750 93 12 92 750 93 12. Зафира Б соли барориш 2008. Мошин вагонни дӯстон, ва ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Морди нав аст дӯстон. Ин дохили салон. Ду электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, центр замок дорад, пробег 303 ҳазор километр пробег, мультирол, рӯлош лифт, сидениёш лаҳтагин дӯстон. Ёдовар мешим, ҳуҷҷаташ як солина мебошад. Документош гумрук. Газаш заводской дӯстон. Ман ин намуди ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Экотек, беванусаш дӯстон, сӯзишвориш бензин. Расходаш 8 литр ки 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 63 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 281 81. Зафира Б соли барориш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, ва инҷа CD-плеер дорад, центр замок, мультирол, рӯлош лифт, пробег 301 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сидениёш лаҳтагин дӯстон. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳозир мошина савдо кардосиям, 54 ҳазор гуфта истодиям. Панҷоҳу шиш мешавад, мегӯяд 56 ҳам намешавад гуфтосиям. Ҳай ҳамин декун савдо дӯстони азиз. Мотор 1.8 Экотек. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 62 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 06 06. Opel Astra G соли барориш 2000. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстон. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, ва инҷа CD-плеер дорад, пробег 271 ҳазор километр пробег, мультирол дӯстон. Кондиционер кор мекунад ми? Кондиционерош кор мекунад дӯстон. Ин ду сидениҳои пеш обогрев сидени. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, сиденияҳош лахтагӣ, аболи сиденияҳо рӯйкашҳои замонави кишидагӣ. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чанд? Газ киди. Бензин киди нӯта, газ киди чи? Газ киди 11 литр ва 100 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Ҳуҷҷатош то моҳи июле. Нархи мошин 45 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 603 32 32.